Салому алейкум дӯстони ипекои турки қисми демаш 30 грамм ҳастаи хелиошам ҳастаи суратҳои тоқа шавад дали мепартон либос 650 баъд атлас ипекам дорем ёам туркия 450 сомон ирон ҳозири моддаи 450 сомон иш 7 ранга ина иш гулмайдаш 4 ранга инаиша 4 ранг дорем аз ино суратҳои тоқа шавад дали мепартон дар маники ина иш қариб 10-12 ранг дорад. Иш ипек ҷакартай матраш ипек папнев ҷакартай ина тамошо кунед дӯстон. Либос 650 ипек атлас 450 дӯстон лайка дастгирӣ кунед. Дастгирӣ шумо гуфтиёрсо шеважен бешакӣ раҳмат барои одамое ки комментария менависанд лайк ё дастгирӣ мекунанд бешакӣ раҳмат.